ассалому алайкум дӯстон, шумо дар видеои навбатии барномаи Чӣ гап дар шабакаи беҳтарин Нокаутиҷи қарор доред ва мо барои шумо хабарҳои тозатарин ва муҳими имрӯзаро аз ҷаҳони варзиши ММА пешкаш мекунем. Дар ягон ҷо ба ҳузури шуда лайка зер кунед, мо боша видеоролика сар мекунем. Сараввал дар бораи муҳорибаи Рафаэл дос Аньос. Чемпиони пешинаи вазни сабуки ташкилоти UFC Рафаэл дос Аньос барои худ рақиби нав ёфт. Хотиррасон мекунам ки дар барномаи пешинаи Чӣ гап оиди баргузор нагардидани муҳорибаи ӯ бо Рафаэл Физиев мо гап зада будем. Касоне ки тамошо накарда бошед, метавонед дар омада тамошо кунед. Чӣ гуна ки сомонаи ММА ҷанг хабар медиҳад, Ренато Моиканои 32 сола ба муҳориба бо Рафаэл дос Аньос ба ҷои Рафаэл Физиев розигии худро дод. Айни ҳол ҷанговари бразилии табор Ренато Моикано дар Бразилия қарор дорад ва шояд имрӯз ё фардо ба Амрико парвоз кунад. Хотиррасон мекунам ки муҳорибаи Ренато ва Рафаэл дар вазни 73 кг баргузор мегардад ва ба ҳамаи ин нигоҳ накарда ин муҳориба дар карди асосӣ 5 раунд баргузор мешавад. Рекорди Ренато Моиканои бразилӣ 16-4-1 мебошад. Дар ташкилоти UFC бошад 8-4. Пеш аз ин Ренато дар вазни нимсабук баромад мекард, аммо бинобар аз шикасту бохти пайҳам, ӯ маҷбур шуд ки ба вазни сабук гузариш кунад. Худи ҳозир Ренато Моикано дар вазни сабук 2 ғалабаи пайҳам дорад. Хуб, акнун мегузарем ба хабари асосии видео. Чӣ гуна ки дӯстон шумо Оиди Аъзам Ғафуров аз мо маълумот мепурсидед, мо имрӯз ба шумо Оиди Аъзам маълумот ҷамъоварӣ карда пешкаш мекунем. Расман Аъзам Ғафуров бар зидди Михаил Погодин рӯзи 26 март дар турнири ACA 138 дар шаҳри Грозный набард мекунад. Дар ин бора саҳифаи расмии ташкилот хабар дод. Рекорди касбии Аъзам Ғафуров 12-3 мебошад. Рекорди касбии Аъзам Ғафуров 12-3 мебошад. Аз 12 ғалаба 8 тоашро бо қарори доварон, 1 тоашро бо усули сабмишн ва 3 тои дигарашро бошад бо тариқи нокаути техникӣ ба даст овардааст. Рекорди Михаил Погодин бошад 13-3 мебошад. Аз 13 ғалаба 5 тоашро бо қарори доварон, 2 тоашро бо усули сабмишн ва 6 тоашро бо тариқи нокаути техникӣ ба даст овардааст. Михаилро нокаутёр ҳам гӯем хато намекунем. Аммо инҷо як чиз дигар аст ки Михаил низ мисли Аъзам Ғафуров дар ду муҳорибаи охири худ аз рақибонаш шикаст хӯрдааст. Ба ҷанговари тоҷик Аъзам Ғафуров омодагии хуби беосеб ва ғалабаи дурахшонро орзумандам. Шумо низ дӯстон оиди ин муҳориба чӣ фикр доред? Ва ногуфта намонад дар комментари Аъзам ба пеш нависед. дастгирӣ кардани ҷанговари худамонро фаромӯш насозед ва барои пешравии мо бошад лайка ба шата занед. Зангулачаро бошад барои видеои навбатӣ гирён кунед, чунки варзиш бо мо шавқовар аст. То барномаи навбатии Чӣ гап, хайр.